Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародаро. Субҳаналлоҳ, ман намедонам даже дар сухан дар забон намеояд чӣ хел як модари тоҷик ати суҳбат шидем ози кор мекунад, 2 моҳ кор мекунад, уборщица пули маошан астағфируллоҳ, маоша наметиҳанд. Тоҷикай кор мефармонам, маоша наметиҳад. Чӣ хел модари тоҷика шумо маоша наметиҳед? рӯз то рӯз зиёд шидеса, мошенникҳо фиреб мекунанд, тоҷика кидат мекунад, мо бизанем бикшем нашава. Унаво ахмақе ки ман имрӯз сторис кардаги будам, авиакасса билет мефурӯша, суми мардума мехӯра, билети фаршивӣ мефурӯша. ё ай кадом сабаб мекунанд? Ай сабабе ки ҷазошона наметиҳанд, ай сабабе ки безнаказанности чуна ҳис мекунанд, мегарданд спокойно, ҳеч намешава гуфта, даже тайёранд дар интернет пайдо шаванд. Инами охи падаре ки катиш ман гап задам, бахшиши зиёд. Имрӯз ҳам бачае ки ман интернетда мондагӣ, ман дар навистае ки ака биги интернетда мемонӣ, чӣ коре мекунӣ бика мега, ман сум надорам. Ёрам мефорашона ки мардума кидат кунанд, фиреб кунанд, бо мо бибахшем шуна. Вақте мо муомилаи хуб мекунем, вақте мо встреча мерем, болаи сармон меброяд. Ман чира дар назар дорам, нашидестай даже блогеро катиам интернетда мемонӣ ку номуси мардакӣ надоранд, даже тайёранд интернетда броянд ранги он бародаре ки ман интернетда монда будам, суратча ларгуса аренда мегира, 30,000 пули арендара наметиҳа, гаштай бо забонаш дароз гап мезананд. биёин ягон намедонам ай тарафи посолство дастгирӣ шавад, консул дигару дигар, як чизе ташкил кунем, ягон шахсият ҳам мемонем болои тоҷикда, ягон кормандои давлат, ягон чӣ мекунем ки ҳами штоби мардуми тоҷик бидонанд ки болои саршонда ҳастай ҳами чиз, штоби як каса фанду фиреб карданда бигӯянд ки оз ман фиреб мекунам, авҷа мекапанд, мезананд, мекушанд, ё ки мегиранд депортатсия мекунанд, ё ки пушти зиндон мекунанд, дигару дигар. Фарқият надорад, чхеле набошад, илтимос бирасонен, боша одамои влиятелни, шахсоне ки ҳами кора организоват карда метавонанд. биёин ман номери шуморо просто мемонам, як бор оби дидаи модарора гап занен, шумо катишон просто як тасаввур кунен. ман фикр намекунам ки шумоам сабр карда метавонен. бовар кунен, агар 2 минут гап занен, уже тамом, просто оби дида. рӯз то рӯз шумора янами хел ҳайвонот зиёд шудесиянд ки фиреб мекунанд мардума. ба ҳар фанду фиреб, бечора модар, бечора падар, тоҷик мега муроҷиат мекунад, ау тоҷик, ай тоҷик биданаш истифода мебара, мардума фиреб мекунад. Может быть басай уже бародаро, биёин ягон чи организоват кунем, як тараф кунем. ман пешниҳод накардастам ки бизанем бикшем, ба ҳеҷ чиз намешава, ин кори хуб нест. ина зади кишти чо кади, мо натонем зада кишта ҳамо одаморо. хай биёин ай рӯи қонун ягон чи ришад кунем, илтимос.